дар соли 1904 баҳрнаварде ба ҷазираи одамхӯрҳо афтод, ки дар он ҷо қабилаҳои одамхӯрҳо зиндагӣ мекарданд. каннибалҳо мехостанд ӯро бихӯранд, аммо ӯ чӣ хел худро раҳо карду яке аз шоҳони ин қабила шуд. дар давоми навор хоҳед фаҳмид. карл эмил петерсон як баҳрнаварди шведӣ мебошад, ки бо киштии боркаш дар уқёнус кор мекард. ӯ моҳи октябри соли 1875 дар Стокгolmi, Шветсия таваллуд шуд. аз соли 1892 ба баҳр рафт. соли 1904 киштии Алберт Петерсон дар уқёнуси Ором ҳангоми сафар ба шаҳри австралиёи Сидней дар наздикии Гвинеяи Нав ба фалокат дучор шуд. ҳангоми бархӯрди мавҷи уқёнус киштӣ ғарқ шуд, ки Петерсон ба уқёнус афтода об ӯро ба ҷазираи бо номи Табар ба соҳил баровард. Петерсон хабар дошт, ки дар ҷазира одамхӯрҳо зиндагӣ мекунанд. вақте ба худ омад, худро дар ҷазира дид ва каннибалҳо ӯро иҳота карда буданд. онҳо ӯро дастгир карда ба назди калони қабилаашон бурданд. ҳама ба ӯ менигаристанд. карл Петерсон ҳар гуна имои ишора мекард то ӯро нахӯранд, аммо онҳо намефаҳмиданд. ӯ бо ишора ба дарахти кокос ба ӯ фаҳмонд, ки ман метавонам ба шумо кӯмак кунам ва метавонам ин дарахтонро зиёд кунам. ҳокими одамхӯрон ё ба қавли каннибалҳо ӯро фаҳмид ва ба ӯ писанд шуд. иҷозат дод зинда бимонад. ҳангоми дар ҷазира будани Петерсон, ҷазира хело дигар шуда буд. соли 1904 шоҳи каннибалҳо духтараш Лами Сингдоро ба Петерсон ба шавҳар дод. баъди марги падарарусаш, Петерсон ҳамчун домоди шоҳи онҳо ҳокими ҷазира эълон шуд. Петерсон урфу одатҳои онҳоро эҳтиром мекард. аз ин рӯ зуд дар ҷазира ном баровард. ӯ 9 фарзанд дошт, ки яке аз онҳо дар кӯдакӣ фавт дидааст. занаш соли 1921 аз бемории баъди таваллуд вафот кард. дар соли 1922 Петерсон қисман ба Шветсия рафт, то зани наве пайдо кунад, ки метавонад фарзандонашро нигоҳубин кунад. ӯ бо Ҷесси Луиза Симпсон, зане аз авлоди англо-шведӣ вохӯрд. якҷоя ба ҷазираи Табар баргаштанд ва соли 1923 дар он ҷо оиладор шуданд. Петерсон ва занаш аз бемории вараҷа азоб мекашиданд. ба вуҷуди ин, Петерсон дар ҷазира кони тилло ёфт, ки маълумот дар бораи он муддати тӯлонӣ махфӣ буд. имрӯз дар ҷазираҳои Табар яке аз калонтарин конҳои тилло дар ҷаҳон ҷойгир мебошад. Петерсон тасмим гирифт, ки ҷазираро тарк кунад. занаш барои табобат ба Австралия рафт ва сипас ба Шветсия баргашт. вай 19 майи соли 1935 дар Стокгolm аз бемории вараҷа ва саратон даргузашт. вазъияти саломатии Петерсон низ бад шуд. Петерсон соли 1935 Табарро тарк кард, вале дигар ба Шветсия барнагашт. Петерсон 12 майи соли 1937 дар Сидней аз сактаи дил вафот кард. баъди марги Петерсон сарварии қабила ба дасти яке аз фарзандони ӯ буд. дар вақти оғози ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ҷазираи Табар аз ҷониби Ҷопон ва Австралия ишғол карда шуд ва писари Петерсон аз тахт маҳрум шуд ва бо ҳамин қабилаи одамхӯрон дар таърих монд. хайр бародарон, ин буд маълумот дар бораи қабилаи каннибалҳо ё ин ки одамхӯрон. хайр, то наворҳои баъдӣ.